Аҳмадзода Акима, хонандаи синфи даҳуми литсеи рақами 3. گنراتوری که ما ساختیم برای حاصل کردن جریان الکتریکی تغییرآمده میباشد. این گنراتور ایندوکسیونی الکترومکانیکی میباشد، یعنی انرژی مکانیکی را آن به انرژی الکتریکی تبدیل میدهد. گنراتور در اساس حادثه ایندوکسی الکترومغناطیسی کار میکند. گنراتور ساخته ما از ماگنیت های دائمی، یعنی استاتور، رامکای سیمینی از می ساخته شده، لامپا، چرخ دورزننده، ناقل‌ها و پاتران عبارت میباشد. هنگامی که غلطکی از ناقل میسین ساخته شده در گرد محور میدان مغناطیسی ماگنیت‌های دائمی دور میزند، در نتیجه در آن قوه الکتروحرکت دهنده حاصل می شود. در حالت پیوست کردن غلطک میسین به لامپای الکتریکی در زنجیر جریان تغییرآمده جاری میگردد و در نتیجه لامپا فروزان می شود. در آینده نیاز داریم که گنراتور مذکور با باتری آفتابی وصل نماییم که تا که آزادانه از انرژی الکتریکی تغییرآمده استفاده کنیم. دور چرخ زننده این ماگنیت های دائمی غلطک در گرد غلطک میسین پیچانده شده است، ناقل، پاتران و لامپا. هنگامی که ما این را دور میزنیم، غلطک نیز دور میزند در اینجا و در نتیجه میدان مغناطیسی حاصل میگردد. هنگامی که در بین این دو ماگنیت دائمی و دور میزند، میدان مغناطیسی حاصل میگردد و از میدان مغناطیسی به قوه الکتروحرکت دهنده تبدیل می‌یابد و در نتیجه توسط ناقل ها لامپا فروزان میگردد. سلام علیکم استادان محترم. من رضا محمود جان، خواننده صف 9 ای لیسه اینواسیونی دوشنبه نزد دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان میباشم. اسبابی که من امروز با شما در این زمان دیده استودید، این اسباب مقصدش از آن عبارت است که همان حولی ها و بستانسرای هایی که در کوهساران جای گیرند و از قوه برق تقسیم میکشند خدمت رساند. نوآوری این اسباب از مثلا از دیویژوک که در وقتی قوه برق خاموش میگردد ما میتوانیم یک منطقه رو با قوه برق تامین نماییم. در اون است که ما سوزشواری استفاده نمیبریم. در دیویژوک ها سوزشواری استفاده میبرند، اما در این اسباب یکم نوآوریش در آن که سوزشواری استفاده نمیبریم از جهت اکولوژی تازه میباشد. دوم نوآوریش در آن میباشد که ما اکومولاتورهایی که انرژی رو به محرک ها میدهند و محرک ها رو با انرژی تامین نموده آنها رو به حرکت میدارند، ما آنها رو هنگامی در آنها به اتمام رسیدن انرژی ما آنها رو توسط اسباب های مخصوص که اکومولاتور رو ضریت میگذارند انرژی میدهند و انرژیشون رو پر میکنند، ما آنها رو دوم بار پر نمیکنیم. یعنی همون در آنجا طور من ساختم که انرژی رو دوم بار به طور دوری استحصال نموده اکومولاتور رو با انرژی تامین نماید. در این زمان با شما میفهمونم طرز کارش رو. هنگامی اکومولاتور یکم محرک رو با کار در آوردن قوه انرژی دادن اکومولاتور یکم به محرک، اکومولاتور دوم گنراتور ما سه گنراتور نصب نمودیم که دو گنراتورهای ما همون منطقه که از قوه برق تقسیم میکشند آن جای را با انرژی تامین مینمایند و گنراتوری که سوم نصب نمودیم در وقتی با کار در آوردن این تجهیزات گنراتور سوم اکومولاتور دومی که ما در اینجا مونده ایم اون اکومولاتور رو با انرژی تامین نموده همون انرژی که نیمه شده است یا به آخر رسیده است اکومولاتور رو پر میکند انرژیش رو و هنگامی که ما دستگاه رو خاموش میکنیم و در اینجا سوال به میان میاد که چطور ما اکومولاتورهایی که از قوه برق انرژیشون در اکومولاتور تمام شدن تامین نماییم. در این مورد ما باتری آفتابی نصب نمودیم که چطوری که ما میدونیم در تاجیکستان 295 روز تقریبا روزهای آفتابی مقرر کرده است و باتری آفتابی یکی از اکومولاتورهایی که انرژیشون تمام شدند آنها رو تامین مینماید، پر مینماید و با همین راه در اکومولاتور انرژی به اتمام نرسیده ما به طور دوری به آخر خانه خود رو با انرژی تامین نماییم و به هیچ یگان خراجات زیادتی. انرژی شمال استفاده نمیبرید شما؟ انرژی شمال هنگام وقتی که
таҷҳизот хомӯш аст, вақте ки шамоли сахт бар миён меояд, ҳамин чарх ҳамин давр мезанад ва ҳангоми давр задани ин се генераторҳои мо энергияи электрикии тағйирёбандаро истеҳсол намуда яке аз аккумуляторҳоро бо энергия таъмин менамояд, яъне аккумуляторҳо энергияи доимӣ доранд ва дар ин ҷо мо диодни мост насб намудаем ки энергияи тағйирёбандаи генераторҳо ба энергияи доимӣ табдил дода. Номи асбоб чи аст? Кадом асбоб? Ки энергияи тағйирёбандаро ба энергияи доимӣ табдил метиҳад. Диодни мост ном дорад. Диодни мост. Диодни мост. Конвертер да ин? Майла. Шумо ҳамон қисми деталҳое ки дар он ҷо шумо истофода бурдед номбар кунед. мо дар ин асбоб аккумуляторҳои литий-ионови тарзи номгузориаш 18650-ро истифода бурдаем. се тои онҳоро параллелӣ пайваст намуда, қувваи ҷараёнро дар онҳо зиёд намуда ва шиддати онҳоро баробар намудаем. Батареяи офтобӣ, дар ин ҷо лентаи светодиодӣ, генераторҳо, муҳаррик, калидҳо ва модулҳое ки шиддатро зиёд менамоянд. DC модул. Ноқил аст, нимноқил аст. Фарқашон чи аст? Ноқил ва нимноқил. Ноқил қувваи ҷараёнро хуб мегузаронад, нимноқил бошад, он қадар хуб гузаронда наметавонад. Ҳаминҷа як савол, барои чӣ? барои он ки таркиби ноқил барои гузарондани қувваи ҷараён ва шиддат хуб аст. электронҳо тез ҳаракат мекунанд дар онҳо. дар нимноқилҳо бошад, электрон тез ҳаракат кардан наметавонад. яъне аз ҳисоби муқовимати аз ҳисоби муқовимати ноқил вобастагӣ дорад. муқовимати онҳо. яъне маводҳо аз рӯи ин муқовимати хоси маводҳо гуногун аст. барои ҳаминам саволи охирон маҳмудҷон, ҷараёни доимӣ аз тағйирёбанда чӣ фарқ дорад? ҷараёни доимӣ аз тағйирёбанда фарқаш дар он аст ки ҳангоми дар ноқилҳо ҷорӣ шудани электронҳо онҳо ба як самт ҳаракат мекунанд. дар ҷараёни доимӣ ман Сафина Илҳомҷон, хонандаи синфи даҳи Б муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумии гимназияи рақами 74 ноҳияи Фирдавсӣ мебошам. чӣ тавре ки ба мо маълум аст, имрӯз дар ҷомеа ҳамрӯза омӯзиши илмҳои дақиқ зарурат дорад. ин нуқтаро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат хуб ба инобат гирифта дар маҷлиси худ ки он 26 декабри соли 2019 баргузор гардида буд, дар Тоҷикистон солҳои 2020-2040ро бисолаи омӯзиши фанҳои дақиқ табиатшиносӣ эълон кардааст. физика ки фани бениҳоят шавқовар аст, диққати маро ба сохтани лоиҳаи хурди мошинаи ҷомашӯӣ ва ман аз муҳаррик ва қутии оддӣ, аз калид ва инчунин аз ҷои батарея тавонистам ки лоиҳаи мошинаи хурдакакеро омода созам. принсипи кораш хел аст. принсипи корияш батарея модат батарея чанд? батарея чанд? чанд доллар буд аз бод? на долларам расмаша монда. қувваи кории батареяи мо 1.5 волт мебошад ва мо тавонистем ки аз қутии оддӣ, аз муҳаррики DVD ва инчунин аз калид, аз ҷои батареяи бозичаи мошинчаи оддӣ тавонистем ки лоиҳаи мошинаи ҷомашӯиро созем. Сафина боно, саломат бошед.
ассалому алейкум устодон ва хонандагони азиз. мавзӯи интихоб кардаи ман ин аквариум, компрессор дар аквариум мебошад. Чунон ки медонем аквариум ин муҳити обие мебошад ки дар он мавҷудоти зинда аз ҷумла моҳиҳо ва рустаниҳо нигоҳ дошта шудааст ва албатта ки моҳиҳо низ мавҷудоти зинда мебошанд ва барои онҳо оксиген ва рӯшноӣ яке аз манбаъҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. Барои ман бештар кори илмие ки ман ҳозир пешниҳод менамоям барои нафаскашии ҳамон моҳиҳо мусоидат менамояд. албатта ки аквариум яъне об дар дохили аквариум дар ҳолати оромӣ қарор дорад ва чуноне ки медонем об агар дар ҳолати оромӣ қарор гирифта дар он мавҷудот бошад ва агар дар ҳолати оромӣ қарор гирифтан гирад ҳамон ба ботлоқ табдил меёбад ва барои ҳамин ба аквариум яъне оксиген кислород лозим мешавад. компрессор ин худ ва барои ин аз компрессорҳо истифода мебаранд. Компрессор ин дастгоҳе мебошад ки ба ҳамон аквариум яъне оксиген медиҳад, яъне оби аквариумро аз оксиген ғанӣ мегардонад ва дар навбати худ компрессорҳо ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд: компрессорҳои мембранагӣ ва компрессорҳои поршенӣ. Сабаби ба ду гурӯҳ ҷудо кардани ин компрессорҳо дар чист? Албатта ҳар ду ин нави компрессорҳо ҳам ҷиҳати манфӣ ва ҳам ҷиҳати мусбӣ доранд. Масалан, агар ба гурӯҳи якуми ҳамин компрессори мембранагӣ агар назар афканем, ин нави компрессорҳоро мо танҳо дар аквариумҳое ки ғунҷоиши обашон 100 литр мебошанд истифода бурда метонем. То 100 литр агар аквариум об дошта бошад, нави якуми компрессорҳо яъне компрессорҳои мембранагиро истифода бурда метонем. Агар ва хусусияти хуби яъне мусбии ин асбоб дар он аст ки ин асбоб яъне садои паст дорад ва албатта ки қувваи барқро сарфа менамояд. Ва чуне ки медонем аквариумҳоро албатта дар ҷойҳои истифода мебаранд ки одамон дар он ҷойҳо истироҳат менамоянд ва албатта садо барои ин муҳит халал мерасонад. яъне чуне ки гуфтем ҷиҳати мусбии ин асбоб садои баланд надоштан ва сарф кардани қувваи барқ мебошад. агар ба дигар типи яъне компрессорҳо назар афканем, типи компрессорҳои поршенӣ, чуне ки аз номаш маълум аст, ин нави компрессорҳо яъне ҳаворо тавассути ҳаракати поршен мегиранд. ва албатта ин нави компрессорҳо низ ҳам ҷиҳати манфӣ ва ҳам ҷиҳати мусбӣ доранд. ҷиҳати манфиашон дар чи аст? ин нави компрессорҳои поршениро мо дар аквариуме ки ғунҷоиши обашон аз 100 литр зиёд аст истифода бурда метонем ва ҷиҳати манфии ин асбоб дар он аст ки бениҳоят садои баланд дорад. То ҳол олимон мубориза бар зидди садои ин нави компрессорҳо мебаранд, аммо ҷавоби инро ҳоло ҳам наёфтаанд. Барои сохтани ин компрессор ман аз мотор истифода бурдам, аз батареяи Duracell истифода бурдам, аз кнопка ва сим истифода бурдам, албатта аз шарик, резина, найча ва қутича истифода бурдам. Хуб, ин нави компрессорҳо мо метавонем ба нави дуюми компрессор, яъне компрессори поршенӣ ҷудо намоем. Ман ин пуфак дар ин ҷо барои чӣ ман онро мондам? Барои он ки ман ин пуфак дар ин ҷо ҳамчун поршен яъне хизмат мерасонад, ҳавои дохили аквариумро кашида мегирад пуфак ва ман ин ҷо сурох карда шудааст, аз ин тараф мебарорад. Яъне ин ба моҳиҳои дар аквариум буда оксиген медиҳад. ҳоло тарзи корашо ва ногуфта намонад ки ман ин асбобро дуюм маротиба сохтам. Якум маротиба вақте ман онро сохтам, хатогӣ дошт ва хатогиаш дар чӣ буд? шиддати мотори DVD-ро истифода бурдам. шиддати мотори DVD ба батареяи Duracell мувофиқ наомад. Баъд дуюм хатогӣ ман дар чӣ буд? Ман ин ҷо барои даврзании ман ин пластинка сими ғавстарро истифода бурда будам. Чуне ки медонем агар ҳар қадар сими ғавстарро истифода барем, даврзании пластинка душвор мешавад. Ва аз ин ҷо ба хулоса омадам ки агар симро ҳар қадар бориктар истифода барам, даврзании пластинка низ осон мегардад. Компрессори сохтагитон аз насос чӣ фарқ дорад? насос ин худ чуне ки медонем насос обро качад мекунад, компрессор бошад ҳаворо качад мекунад, яъне мекашида мегирад.